салом алейкум ба кулли мардуми тоҷик ва нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд. Ман ба онҳо хабари нав расонданиам ки касоне ки мехоҳад барои кор ва фаъолияти худ ягон реклама, ягон рисунка, ягон надпис лозим бошад, агар марҳамат ба дар комментария мо нависед. Мо албатта адрес суроғаи бародармона ки ҳамин чизора печат мекунад, ҳамин чизода машғул аст, мо ба шумо метиҳем суроғашона. Ва гуфтаниам ки ман хеле визиткаҳо мешавад. Визитка агар дар кор боша ба нархи арзон ба шумо печат мекунад. Агар номраш дар ҳамин ҷа битова, мана номрашон ҳаст, визиткаш ҳаст. Шумо метавонед ба ин бародар муроҷиат кунед, то ки барои шумо ҳар он чизе ки ба шумо лозим аст, ҳатто гуфт ки дар болои санг печат мекунад, дар болои санг печат карда метавонад. Шумо метавонед расм заказ кунед дар плакатҳо, дар ватмано, дар ягон материале ки ба шумо маъқул аст. Ҳатто метавонед ки чизе мехостагӣ худтон придумат кунед ва бародар мо печат карда метавонад. Мана ки календарҳо ҳам агар лозим бошад ба шумо печат мекунад бо ном фирмаи шумо. Мана ин бародар имрӯз дар хизмати мо аст, дар шаҳри Екатеринбург кор мекунад. Марҳамат, метавонед ки ба номраи телефон муроҷиат кунед ва гӯед ки мо аз канали Самбои ТВ Екатеринбург видеои шуморо дидам, боз ба шумо 20% скидка мекунам. Мо аз ин бародар ягон гуфти гапҳо ҳақ нагирифтем ва танҳо мехоҳем ки ба ин бародар камтар иордам кунем. Шумо метавонед ба ин бародар занг занед ва хоҳед ки скидка ба шумо скидка кунад, гӯед ки аз канали Самбои ТВ Екатеринбург гирифтам ва ба шумо скидка албатта мешавад. Тамошо кунед чӣ хел бародармон дар офиси мо чизое ки рангу бор кардааст, гуфти гапҳо печат кардааст, оварда ба мо часпондааст. Мо ба шумо пешниҳод мекунем ки бинед. боз мебинам ки дар дасти шумо асбобе аст ба номи фен. Инаш барои чи? Строительный фен. Фени женский намеша, бардар парикмахерский. Фақат строительный бояд боша. Сабабш дар ча? Фарқи ин фен аз он фен. И то 600 градусов гарм мекунам, любой чиза. Даже вот сыр байку, вақти чи мекунам. Амира да бурам сыр вам кудесак. Ов мекунам. Бад ов мекунам. Вай барои фени, барои занкой, барои муҳай. Парикмахерский. Вай ана дари чи барои чи мекунед ба болои? И барои вақти ки датаи пленка чи мешава? Ов мешава? Ов меса ё ҳаво? Ов. Айра чи мекунӣ? Пленкаро ҳузоӣ мекунам, об баровардан мекунам. Об барои баровардани об, қоқ кардан не об, барои баровардан. Саломат бош бародари мо, номро хуб дорам. Чанд сол мешавад ки дар ҳамин вазифа кор мекунед шумо? 6 сол мешавад дар ҳамин шаҳри Екатеринбург шумо ба ин вазифа машғулед? Салом алейкум. Ман Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Имрӯз хостем ки дар офиси худ нахе рекламаҳо часпонем. Чӣ хеле ки мебинед, бародармон ки дар шаҳри Екатеринбург вобаста ба ин корҳо машғул аст, мо даъват кардем то ки офиси моро зебо гардонад. Шуморо мо имрӯз ҳам шинос мекунем ва ҳам ба кори ӯ шуморо шинос мекунем, ҳам ба худи ӯ ва мегӯем ки ӯ худ вообще-то чӣ кор аст ва ба чӣ корҳо бисёртар машғул аст. Ин тоҷик аст, аз шаҳри Душанбе дар шаҳри Екатеринбург омода кор мекунад. Касоне ки мехоҳад ба худаша визитка ё картинка ё ки барои офис ягон намуд навистаҷот лозим бошад, марҳамат ба ин бародар муроҷиат кунед. Шумо беҳтараш ки дар поёни комментария нависед, ман адресҳои бародарро ба шумо метиҳам. Мана ин хел дар пушти дари мо аввал оварда часпон, баъд ба мо ҳамсӯҳбат шид ва гуфт ки ман метавонам ки боз ҳам зеботар кунам. Мана ин хел клеточный наклейка, самоклеиши овард часпон. Ҳозир бо дигар намудша ба шумо нишон метиҳам ки клеточный нест. Клеточный барои хубиш дар чи аст ки аз ин тараф он тараф мебинӣ ва аз он тараф ин тарафа мебинӣ. Ва боз дорем дуюм наклейкае ки
тамоман дида намешавад. Барои ҳамин бародарон, агар визитка дар кор боша ба шумо, агар манахи наистаҷотҳои фасон зебо лозим боша, шумо метавонед ки ба ин бародар муроҷиат кунед. Ман кори ин бародарро ба шумо ҳозир нишон медиҳам. То, что без кем, а? Уже брак шида, инка. Не, еще. Возврат меша, да? Так что эhtiyotно накону. Ҳозир фениш мекунем, туғри мешавад. Дар офис наклейка часпондам. Самоклейши. Картинкаш меган, чӣ меган? Чӣ ном дора ин? А? Чӣ ба ка болоша не поёнша? О, да поён ҷамаша барам ка? И ба фикрам пузырки намеброра, хеле сеткае ку? Не, я хилуш меброра. Меброра? Ворам кофтеса. Кофтеста? Просто так показываем. Ты казор да чиниста не А? Розетка? Не, дар дурна.